ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютубу мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, имрӯз 17 сентябри соли 2025 навор кардем баҳри шумо. Чӣ хел ки сараввал пеш аз даромадани навор бардоро дидаи хонаҳо 125 000. дар ҳақиқат ҳастам бардоро хоҳишмандам пайгирӣ кунед. навори имрӯзаро аз аввал то охир хоҳишмандам тамошо кунед. барои реклама кардани хонаи хадӣ ё ин ки квартира бошад, ягон молу маҳсулот ё ин ки техникаҳо, дӯстон, метавонед ки дар ҳамин рақамҳо рӯи навор буда ватсап, имо, телеграм дорем. Шербачаҳо метавонед ки муроҷиат кунед. дар наворҳои баъдӣ хишра мегирем, эълонш мекунем. хонахарҳо бошад, зудтар савдо мекунед. шумо гап зиёд нашаване бардоро мегзарем ба эълони якум. замини фурӯшӣ ки дар Московский област дар ҳамин қарибаи Фемес аст. Фемес Сахарова, касе ки патент спори агар рафта боша, ин бардорои ғариб ҳамашон 100% медонанд ки Фемес дар ки ҷое. хуб бардори азиз, 6.5 сотиқ замин дорад. аз торговый центр, яъне ки аз торговый центр ҳамин Фуд Сити бардоро 50 километр дуртаракай. заминиш иборат аз 6.5 сотиқ, фундамент рехтагай 10 ба 10, 4 дар хона мешава. мақсад 4 дар хона карда метавонад дӯстон. алиш ҳам мешавад, агар дар ҷумҳурии Тоҷикистони хидмат мега ягон хона бошад. документҳои ҳамин замин 100%. айни ҳол ҳамсояи мақсад ҳамин тоҷикҳои хидмат дар ҳамон тарафҳо ҳастанд. 2 миллион сомонӣ нарх кардан дар рақамҳои +7 3 тана 707 44 90. дӯстон, метавонед ки дар ҳамин хади ватсап якон занг зада айни ҳол муроҷиат кунед. ё ин ки боз рафта аз наздик бинед бардоро 2 миллион рубли русӣ нарх карда истодан. мегзарем ба эълони дуюм. дӯстон, эълони дуюмон чие? боз як квартираи фурӯшӣ ки қарор дошт дар ноҳияи рӯдакӣ дар повороти Ленинград. дӯстон, медонед повороти Ленинграда? дар ҳамон тараф хулас 2 ҳуҷрагаҳ ки 41 метри квадратӣ дорад, 240 000 сомонӣ айни ҳол гуфта истодан. рақамҳои русӣ як аст: +7 964 344 84 95. марҳамат, занг занед. якхонагаш бардори азиз тайёрай, дигариш дар ремонт рафта истодааст. ҳамон ва ҳоҷатхонааш ремонтш кардагӣ. дӯстон, зиндаӣ када мешавад касоне ки мақсад омада будора. агар документош шартномавӣ, ина марҳамат дӯстон, не ки ошинаш сокилния гуфтаон падвали, яъне ба сеюм эълон мегзарем. дӯстон, эълони сеюмон чие? боз як хонаи фурӯшии дигар дар ноҳияи рӯдакӣ Ленинскидаи хона, маҳаллаи Шӯрчашма мега, ҷамоати Чоргултепа. 5 ҳуҷра дорад, 3.5 сотиқ замин дорад. дӯстон, 480 000 нарх карда истодан. акбар дора азиз, ози ина суратоша мондагиам. ин роҳ аст, роҳи калон, яъне ана ин дар нои хона. дӯстон, хоҳед ки занг зада муроҷиат кунед. рақамҳои 946 95 95 95 охираш ана ида ватсап аст, ё ин ки 987 77 0855 идам ватсап аст. дӯстон, мақсад кадомеш ки шумо да қулай боша, агар метавонед ки дар ҳамин рақамҳо чикор кунед, занг зада айни ҳол муроҷиат кунед, яъне ки бипурсед. дӯстон, об ҳаст, свет ҳаст, чоҳ кардагӣ мега барои оба. ремонти хона бениҳоят хуб. дӯстон, 100% метавонед ки шумо чизи чоратона биёрена, зинда кунед. документҳо ҳама 100%. мегзарем ба чорум эълон. эълони чорумон чие? боз як квартираи фурӯшӣ дар ҳамин шаҳри Душанбе будааст, дар ноҳияи Сино, яъне дохил мешавад, тарафи Зарнисор Зарафшонда. дар ошонаи 20 2 ҳуҷра дорад, 44 метри квадратӣ. сарта меброи бардарҷон, анамихел шаҳра мебинӣ. боз як рӯзаи бародор азиз, чӣ хел лампочкора гирён кардагӣ нестанд. аз ҳамин сабаб дар шаб бениҳоят зебо метавад ҳамин шаҳр. ремонти хона аллакай ба хизи шумо маълум бардоро 100% нест ки шумо биён зиндаӣ кунед. 160 000 сомонӣ айни ҳол гуфта истодаанд. неки боз касоне ки аз номи канали мо агар занг бизананд, боз мо меям мекунем.
акам. Рақамҳои 919 33 09 22 да марҳамат дӯстон ҳатман занг бизанед. ё ин ки агар бихоҳед рафта бибинед ҷош ҷои хубае дар Зарафшонаи хона. Ошёнаш 20 ошёна дорад ки ина марҳамат дига боз чӣ бигӯм дӯстон. ҳолати хона ҳамин састаам бихел. Зиндаги кардан наметавонад ина шумо. ҳолати хона ба ҳисоби коробка. мегзарем ба эълони панҷум. эълони панҷумон хонаи фурӯшид боз дар Хуҷанд. дар шаҳраки Ҷайҳун дар Дарон мегӯям дӯстон. як ҳуҷра дорад 50 метри квадратӣ. дар ошёнаи дуюм айни ҳол қарор дорад 125 000 сомонӣ. бардорои хуҷандӣ марҳамат ина рафта бибинен аз наздик хонара. ҳамом ҷудо, ҳоҷатхона ҷудо дӯстон. атаплени дора хона. ремонташ баремонд. шумо хоҳем ки боз аз ака боқӣ монда маълумотар агар бипурсен рақамҳои 974 3405 50 марҳамат занг бизанед. дӯстон агар жалка набошад хоҳишмандам якта лайкора бизанед. аз шумо ҳеҷ чиз намерав. барои реклама кардани хонаҳои худ ҳатман метавонед ки дар рақамҳое ки дар аввал ва ҳам дар охир гузоштагим муроҷиат кунед дӯстон. мегзарем ба шашум эълон. боз як хонаи фурӯши дигар дар Истиқлол аст, дар Табошар. бардорои Истиқлол буда 2 ҳуҷра дорад 48 метри квадратӣ. дар ошӯнаи чорум 120 000 сомонӣ айни ҳол нарх карда истодан акама. рақамҳои 924 44 23 23 ҳатман занг бидем бардор. нарх 120 000 сомонӣ. ҳамом ҷудо, ҳоҷатхона ҷудо дӯстон. бинен яъне ки санузел нест, як ҷоя нест. хидматам тамоман намефора бардор. ҳамом ҳоҷатхона як бошад. атаплени надора яъне ки гуфтам. таъмираш бо таъмир бо чинони таъмир бардоро. обу барқи доимӣ дорад. пастани обу суед ҳастай мега акаман. бардоро дига чӣ то мефора. хонаи хуб бошад, нархаш арзон бошад. сум дошта бошен гирифта монед охе. мегзарем ба ҳафтумин эълон. эълони ҳафтумон боз як хонаи дигар дар Ваҳдат аст. дар деҳаи Найдара. бардоро бовар кунед агар бениҳоят номи зебо. деҳаи Найдара. анаинаш бошад дӯстони ман 3 ҳуҷра дорад 10 сотиқ замин. иш 150 000 сомонӣ. бовар кунед навори музада хонаҳои арзон бисёртар шуданд. рақамҳои 886 00 95 32 марҳамат дӯстон ҳатман занг бизанед. свет нестай мега мардоро учочкаден сархагирем дай. мақсад ки свет ҳаст. ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхона барои чорводорӣ кардан мақсад бениҳоят ҷои хуб аст. мактаб ва масҷид наздикай. мағозаам ҳаста бардоро. аз стансия то Найдарара 9 километр роҳ ҳастай. мегзарем ба 10-умин эълонмон. боз як хонаи фурӯши дигар дар Балҷувон аст, дар деҳаи Дулона майдон. бениҳоят номи зебо. хонаи хуб. 4 дар хонаи бардору нархшам лайкора бизанед. 125 000 сомонӣ 4 ҳуҷрага 10 сотиқ замин дар Балҷувон дӯстон. маблағ дошта бошен гирифта партоен. бовар кунед агар хонаи нағз. ҳолата бинем бардоро састанера бинем хитон. 10 сотиқ дораву 4 комната дора плюсамаи. таъмирш боз бо таъмир. иловаги мактаб, бунгоҳи тиббӣ дар наздики шай 100 метр, яъне ки поёнтарай. ҷои чарогоҳ ҳам дора. овам ҳаста, светам ҳаст. ба наҳум эълон мегзарем дӯстон. хоҳишмандам дастгириёро фаромӯш накунед. аз шумо эҳтиромона хоҳиш. боз як хонаи арзони дигар дар ноҳияи дӯстӣ. шахсиятое ки айни ҳол дар ҷидикул ҳастем дӯстони ман. ин хона дар ҳамон тараф аст, яъне 3 ҳуҷра дорад 8 сотиқи дигар плюс ин замин дорад. бинем бардоро чорво дора боз. чорвои калони шохдор анаиш бошад, чорвои хурди шохдор. давҷа мирғон ҳастанд. ам хеле ҷоя касоне ки ранги ман охе зиндагира мехоҳем бардоро ина марҳамат аккада рақамошда занг бизанед 558 66 00 200 000 сомонӣ айни ҳол нарх карда истод. 8 сотиқ замин дорад. ана
باز چی بگم بردارم و رقم را گفته گذاشتم. درخت های میوه دهنده هم دارد. خانه به نهایت خانه نغز 4 طرفش باز محکم کردگی. خیلی که باقی مانده معلومات را دوستان ختم میتونید که از خیلی یک زنگ زده باز بپرسین. بعد همین اعلان میگذاریم دوستان عزیز. باز یک خانه ارزانی دیگر با یک سه کامنته دیگر بردارو در امی توتوی خدمانای دمی کلوب در دهه توتو 3 حجره 8 صدیق زمین چونین ریمون بردارو ولی 100% بود نیست 248,000 گفته ایستودن. این خانه در کلوبه شهر بچه های کلوبی کامنتر کردن گپی شما رو من از زمین نمودم. شما بردارو لایک را فراموش نکنید شهر بچه ها 757 77 2266 مرحمت خیلی حاضر اگر که مبلغ داشته باشید اکد زنگ بزنید یا اینکه رفته از نزدیک ببینید بردارو جای آبادای آب دوره به نهایت نقطه نقص شهر بچه ها رسیدیم به انجام برنامه. خوشمندم لایک های خودتان دریغ ندارین. حتما مهمان ها در کانال ما ابونه شدن فراموش نکنید. برای رکلام کردن خانه خود یا اینکه کوارتیر باشد یا اینکه ماشین اگر مال محصولات حتی که برای همکاری همدوستان میتونید که در رقم های ما مراجعت کنید. در دورهای بعدی نصیب بشه بردار این خانه های زیبا شما داشته باشیم برای رکلام گذاری میکنیم. با شما تشکر میگم که تا همین دم با من بودید نواری مرا تماشا کردین دوستان. من از این به نهایت میندور قدر کردین. تا نوارهای آینده خدای یار مددگارتون باشد و پناهتون بخت دوستان.